Аз тарафи раиси ноҳия чанд нафарҳо бо мукофотҳо қадрдонӣ гаштанд ва ин лаҳза аз муҳтарам раис ва дигар меҳмонон хоҳиш мекунем, ки ин лаҳза ба назди мо бошанд, дар рӯи саҳна бошанд. Аз ҷамоати деҳоти Меҳробод Ашруф Ҳабибулло аз ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашт. Табрик, табрик, Давлатов Дилшод аз ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашт. Икромов Неъматулло аз ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашт. Зиёев Сафаралӣ аз ҷамоати деҳоти Қалъаи Дашт. Шоев Мақсуд аз ҷамоати шаҳраки сисолагии Истиқлол. Аз ҷамоати деҳоти Ҷавонон Қаландаров Самандар аз ҷамоати деҳоти Ҷавонон. Шарипов Ҳабибулло, ҷамоати деҳоти Ҷавонон. Мирзоев Маҳмадалӣ аз ҷамоати деҳоти Ҷавонон. Одинаев Тураев Қадриддин аз ҷамоати деҳоти ба номи Дӯстмурод Алиев. Одинаев Маҳмадовуд аз ҷамоати